салом, нағз омадӣ? Нағз, раҳмат. мо хел ашид ки бо ҳам пишти телефон гап мезанем ва имрӯз хостум баъзе чизоро рӯбарӯ гап занем. Ман фаҳмидам шуморо. Айс пас ман тоқа намерам. Қатъи дугона мерам. Ман намегум бо ки бара бо ки биё. Ман ҳеҷ вақт тира маҳдуд намекунам. Ман телефони тира таҳти назорати худам намегирам. Ҳар лаҳза зангат бизанам дар ки ҷои қатъи ки ман ба ягон рафторои шахсит фишор намеорам. Чунки ту худат агар маро дӯст бидорӣ, коре ки маро нороҳат мекунара анҷом наметиҳӣ. Ва агарам анҷом бидӣ, пас ман барот аҳамияте надорам. ва ҳеҷ чиза дарё дод бигӣ, агар ин корро анҷом бидӣ, дигар баҳси даъво надора. Худоҳофизӣ дора. Топ шуда. Ҳар чизе ки шумо бигӯед ҳамон мешавад. Чой табоқ хел хинак нашавад. Ман намедонистам шумо то ин дараҷаро дар корои ман дахолат мекунед. Ман мехоҳам озод бошам, ранги дугонаҳом. Ман намехоҳам ягон кас дар корои ман дахолат кунад. охи ин чиз дар номуси мардак туғрӣ намегирад. Ман як бор мебахшам, ду бор мебахшам. Ин чиз туғрӣ намегирад, Зуҳро. Ихе бошам, ман намехоҳам ин хел яднашиниро. Ман безорам ин хел яднашини. Ман мерам. Чӣ мерай? Марҳамат. О, сафед. Дар робитае ки қарора ҳамаи хатоиро худат бибахшӣ, як бор хита барои интихоби нодурустат бибахшӣ, тамом шуд.